салому дуруди бепоён ба кулли онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. даври 20-уми чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якумро шарҳ медиҳем. акнун баъди гузораи даври 20-уми чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум баъзе нишондодҳои оморӣ пеш аз анҷоми мавсим кафолати мақсаднок гирифтанд. мо аллакай регар Тадазро бо ҳисоби математикӣ чемпиони ин мавсимаи мусобиқа эълон кардем ва ягона ҷое ки се дастаи пурқувватро ҳоло ҳам ба муборизаҳои беамон мебарад, ин мавқеи дуюми ҷадвали чемпионат аст. ҳоло барои он ҷо ҳосилоти фархор, равшани зафаробод ва ҳулбуки восе муддаиянд ва бартарияти на он қадар калони холҳо ин дастаҳоро дар мавқеъҳои дуюму сеюм ва чорум нигоҳ доштааст. дар як лаҳзаҳои ҳассос ва бохту бурди дастаҳо метавонанд ин дастаҳо бо ҳам ҷой иваз кунанд. регар Тадаз бо бартарияти ҳамаи оморҳо барандаи ин мавсимаи лига якуми чемпионати футболии кишвар пеш аз анҷоми мавсим эълон шуд. ҳоло онҳо 52 хол доранд ва дар сурати баробар кардани ҳосилотам ба холҳои регар дастаи фархорӣ бо як бохту як мусовӣ бар муқобили дастаи шаҳри Турсунзода дар ҷадвал як зина поён меистад. дастаи моҳир бошад бо 10 хол ба тақдири худ мисле ки тан дод. онҳо гумонанд ба дастаҳои лигаи дуюм мавсими оянда бозӣ мекунанд. ваҳдат шумораи холҳояшро ба 15 расонид ва барои ин даста шонси дар чемпионат боқӣ мондан зиёдтар аст. ду даври дигар боқӣ монд ва мо аз даври 20 маълумотҳои зиёдтар медиҳем. чӣ гуна гуфтем ҳассостарин бозии давр ин рақобати регар Тадаз бо ҳулбуки восе буд. регар дар ин бозӣ аз чемпионии бармаҳали худ дарак медод ва ҳулбук бошад барои мавқеи дуюм мубориза мебурд. аз ин рӯ бозӣ хеле тезутун сурат мегирифт ва шогирдони Қаноат Латифов дар сафар муқобили шогирдони Ҳикматулло Фузайлов мисле ки дар голзанӣ оҷиз монданд. ҳарчанд чандин фурсатҳои голзанӣ ба миён оварданд, вале бахт ба рӯяшон нахандид. аз дигар тараф футболбозони регар дар чунин бозиҳои ҳассос таҷрибадортаранд ва ҳам дар хатти дифоъ ва ҳам дар хатти ҳамла хеле фаъол буданд. дифоъгарони регар ба ҳадде дарвозаашонро дифоъ мекарданд ки восегиҳо ягон имконияти 100% голӣ таъсис дода натавонистанд. аз ин рӯ дар муқобили дифоъгароне ки барои хол ба даст овардан ба ҳамла бештар кӯмак мекарданд, барои футболбозони регар таъсис додани фурсатҳои голӣ осонтар буд. вале на то ба ҳадде ки регар дастаҳои дигарро голборон мекард. хулас бозӣ он гунае шуд ки ҳайронӣ надошт. пас аз пирӯзӣ дар бозии марказии даври 20-уми чемпионати Таҷикистон миёни дастаҳои лига якум, бошгоҳи регар Тадази шаҳри Турсунзода ба лигаи олӣ баргашт. дар даври 20-уми мусобиқа бошгоҳи регар Тадаз тими ҳулбуки ноҳияи восеро пазируфт ва бо ҳисоби 2-0 пирӯз гардид. дар ин дидор аз ҳайати ғолиб Диловаршоҳ Ғаниев ва Соҳибҷон Ваҳобов ба задани гол даст ёфтанд. лозим ба ёдоварист ки бошгоҳи овозадори шаҳри Турсунзода регар Тадаз дар 20 даври лига якуми чемпионати Таҷикистон ягона тиме мебошад ки дар ягон вохӯрӣ мағлуб нагардидааст. айни замон ин тим бо 52 имтиёз дар садри ҷадвал қарор дорад. дастаи ҳулбуки ноҳияи восе барои ба даст овардани роҳхат аз зинаи дуюм ба лигаи олӣ бо тимҳои равшани Зафаробод ва ҳосилоти Фархор рақобатҳоро идома медиҳад. ҳосилот бошад дар муқобили ҳулбук ва равшани Зафаробод пурқувваттар баромад ва ҳоло мавқеи дуюми ҷадвалро ихтиёрӣ дорад. ҳосилот дар ин давр бояд мавқеи худро дар ҷои дуюм мустаҳкам мекард ва дар муқобили Пахтакор бар ин даста онҳо ҳатман нақшаҳои махсус мекашанд ва аз як бозии осонашон дар лаҳзаҳои ҳассос 3 холро аз даст доданӣ нестанд. аз ин рӯ бигӯем бозиро пурра бачаҳои дастаи фархорӣ идора мекарданд иштибоҳ намекунем. ҳам фурсатҳои зиёди голзанӣ доштанд ва ҳам имкон намедоданд ки ҳариф назди дарвозаашон ба таъсиси фурсатҳои головар даст бизанад. ҳосилот агар бозиро мусовӣ мекард, дар ин сурат ҷаззобият дар чоргонаи аввали ҷадвал боз ҳам зиёдтар мешуд. пас равшани Зафаробод имкон дошт ки орзуи имсолаи худро ҷомаи амал пӯшонад. Пахтакор бошад ҳоло дар мавқеи нуҳуми ҷадвал қарор дорад ва онҳо дар ин давр агар мусовӣ мекарданд, пас кафолати дар лига боқӣ монданашон 100% мешуд.
ҳоло барои дар чемпионат боқӣ мондан онҳо шонси бештар аз ваҳдатро доранд ва дар бозии баъдӣ моҳир хол ба даст наорад, ҳам дар сурати бохт ва ҳам ғолибият пахтакор дастаи лига якум барои мавсими оянда боқӣ мемонад. акнун назар кунед ба бозии дастаҳои ҳосилоти фархор ва пахтакори ҷаббор расулов. дар даври 20-уми чемпионати Таҷикистон байни дастаҳои лига якум дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор бо дастаи пахтакори Ҷаббор Расулов рақобат карданд. Бояд гуфт ки ҳосилот бо дастаҳои Равшани Зафаробод ва Ҳулбуки Восе барои зинаҳои болои рақобати беамони худро идома дода истодааст. дар зарфи ин рақобат ҳар ду даста хеле зиёд ба ҳуҷум мегузаштанд ва фурсатҳои зиёди голзаниро ба миён меварданд. Аммо дастаи ҳосилот ки дастаи пурбаҳои ин рақобат маҳсуб мешуд, шумораи голҳои худро бештар кард ва албатта бисёртар ба ҳамла мегузашт. Сараввал дар дақиқаи 14 майдондорӣ тавонист Саидхони Амрохон ба задани гол даст ёбад ва баъд аз ин ҳуҷумҳои дастаи ҳосилот бозам бештар шуданд. Пас аз гузораи 12 дақиқаи дигар бошад, Нуралиев Ҷовид тавонист дар дақиқаи 26-уми рақобат ҳисобро 2-0 ба нафи футболбозони ҳосилот бигардонад. Танҳо баъд аз гузашти 11 дақиқаи дигар бозам тавонист як голи дигарро Мирзошариф Ҳасанов ба самар бирасонад. Ин дар натиҷаи ҳуҷумҳои паёпаи бозигарони дастаи ҳосилот ба миён омад. Танҳо ба задани як гол даст ёфтанд бозигарони дастаи пахтакор ки ин голро Далер Шарипов дар дақиқаи 41 зад. бозиҳои дигари давр ба истиснои бозии дастаҳои Паншер ва Исфара ҳамагӣ баргузор шуданд. бозии дастаҳои Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ва Саройкамари Панҷ дар майдони марказии шаҳри Ваҳдат барпо шуд. дастаи Ваҳдат аз бедории худ кам-кам дарак медиҳад ва гумонам нав ҳис кард ки дар сурати беаҳамиятӣ ва шикастҳои навбатӣ метавонад ба ҷои моҳир ба хонаи аутсайдерон фарояд. аз ин рӯ муқобили Саройкамар ба шикаст дучор наю ҳадиақал ҳисобро баробар нигоҳ дошт ва як хол ба даст овард. бозии онҳо мусовӣ 2-2 хотима ёфт. Динамо бошад моҳирро торумор кард. қариб ба номи ҳар бозигари ҳариф як голи тӯҳфа равон кард. як то дуто не балки 9 голи беҷавоб заданд. равшани Зафаробод бошад дастаи барчии ҳисорро бо 4 голи якҷавоба ба шикаст дучор гардониданд ва мавқеи худро дар ҷои чоруми ҷадвали чемпионат устувор сохтанд. бозии дастаҳои Паншер ва Исфараи шаҳри Исфара бошад бо сабабҳои мушкилоти молиявӣ доштани дастаи Исфара ба вақти наздик гузаронида шуд. ҷадвали чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум инак ба нуқтаи охири худ мерасад ва барои пурра ҷамъбаст кардан ҳамагӣ 2 даври дигар боқӣ монд. ҳамин тавр чӣ хеле дар аввал гуфтем, Регар Тадас бо ғолибияти охиринаш муқобили Ҳулбук шумораи холҳояшро ба 52 расонид ва ҳамин тавр чемпионии худро дар мавсими имсолаи лига якум тасдиқ намуд. ҳосилот ҳоли ҳозир бо 46 хол мавқеи дуюмро касб кардааст ва Равшани Зафаробод бошад бо 45 хол баъди ӯ меистад ки гумонам то охирин давр барои ин мавқеъ миёни се дастаи дигар рақобатҳо ҷаззоб сурат мегиранд. чун Ҳулбук ҳоло 41 хол дорад ва имкони ба ин мавқеъ баромадан ҳоло ҳам барояшон вуҷуд дорад. Динамои аз хоби гарон дер бархоста дар умум 37 хол ҷамъоварӣ кард ва мавқеи панҷумро соҳибӣ мекунад. баъди ӯ барчии Ҳисор бо 22 хол мавқеи шашумро ишғол намудааст. дастаи ноҳияи Панҷ Саройкамар бошад ҳамчун дастаи миёнаҳоли ҷадвал бо 20 холи ҷамъоварӣ сохта мавқеи ҳафтумро ишғол намудааст. Паншер бо 18 хол, Пахтакор бо 16 хол ва Ваҳдат бо 15 хол мавқеъҳои дигару моҳир бошад бо 10 хол мавқеи 11 ва Исфара бо 8 хол мавқеи охиронро маскан кардаанд ки ин дастаҳо шояд мавсими ояндаи худро дар ҷадвали лигаи дуюм гузаронанд. бозиҳои баъдии чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум аз ин давр дида ҷаззобтар сурат мегирад, чун ҳоло баъзеҳо имконияти мақсаднок доранд ва барои расидан ба ҳадаф нерӯи худро ба тамом истифода хоҳанд бурд. марказитарин рақобати даври пеш аз охир, яъне даври 21, ин дидори дастаҳои Ҳулбуки Восе ва Динамои шаҳри Душанбе хоҳад буд. Ҳулбук таҷрибаи шикасти Динаморо дорад ва ин имконияти баромадан ба мавқеи дуюмро аз даст нахоҳад дод. бозии дигаре ки мавриди диққат аст, ин дидори дастаҳои Ҳосилот
ва барчии ҳисор мебошад. барчи дастаи суст нест ва дар муқобили ҳосилот хуб истодагарӣ карда метавонад. аз ин рӯ ҳосилот бозии мушкилеро паси сар хоҳад кард. регар тадас бе сарфи нерӯи зиёдатӣ бо исфара рақобат мекунад. бурд ва бохт барояшон ҳеҷ аҳамияте надорад, на барои исфара ва на барои регар тадас. равшани зафаробод бозии мушкил надорад. онҳо бо дастаи моҳир вохӯрӣ мекунанд ва имкон доранд ки бо ин ғолибият мавқеи дуюм раванд. сарои камару панҷшер бошад барои ба қавле ҳеҷ чӣ мубориза мебаранд. бурду бох онҳоро дар ҷадвал саломат нигоҳ медорад, чун холҳои ҷамъоварӣ кардаашон басанда аст ки соли оянда боз бо ҳамин дастаҳо мубориза баранд. ана пахтакор ва ваҳдат бозиашон андак ҳасосият дорад. онҳо метавонанд ки дар ин бозӣ дар сурати ғалабаи ваҳдат ҷойи иваз намоянд. рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум баъди гузораи даври 20 дар омурҳо тағйироти рақамӣ дорад, вале дар мавқеъҳо не. футболбози дастаи равшани зафаробод бахтиёр зарифов бо 15 голи қаблияш ҳоло ҳам лидер аст ва бозигари пахтакор ниҳоят бо 13 голи кӯҳнаш як голи нав ворид сохт. ҳоло дар ҷои дуюм далер шарифов бо 14 гол меистад. абдуфаттоҳ худоидодзода аз дастаи динамо ниҳоятан шумораи голҳояш ба 14 расид, вале тафовути голҳое аз пеналти ба ҳадаф расонида шуда ӯро дар мавқеи сеюм ҷой кард. диловаршо ғаниев футболбози ҳулбуки восе бо ҳамон 13 голи ба ҳадаф расонидааш дар мавқеи чоруми рӯйхат қарор дорад ва ҳамин тавр бозигарони дигар баъди ӯ меистанд. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.